мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Шамсиддин Шоҳин дар саҳифаи фейсбукии Хеш хабар додааст, ки имрӯз 24 январи соли 2023 дар деҳаи Чагами ҷамоати деҳоти Чагами ноҳияи Шамсиддин Шоҳин ҳангоми истифодаи хӯроки қурутоб 48 нафар сокинони деҳаи мазкур заҳролуд гардиданд. дар натиҷаи андешидани тадбирҳои зарурӣ шаҳрвандон сари вақт ба меъморхона интиқол дода шуда ба хизматрасонии саривақтии тиббӣ фаро гирифта шуданд, ки аксарият бо беҳтар шудани вазъи саломатӣ аз беморхона ҷавоб дода шуданд. ба иттилои масъулини соҳаи тандурустии ноҳия, вазъи саломатии шаҳрвандон дар ҳолати хуб қарор дошта, зери назорати ҷиддии табибон қарор доранд. хушбахтона ягон талафоти ҷонӣ ба қайд гирифта нашудааст. мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Шамсиддин Шоҳин аз шаҳрвандон хоҳиш кардааст, ки ба ҳар гуна овозаҳои беасос дода нашаванд ва аз сарчашмаҳои расмӣ истифода баранд.